махсус одамое ки диншон бо церковь алоқамандӣ дорад, церковь барои ӯ яке аз муқаддастарин ҷо ҳисобида мешавад ва аз хотире ки махсус энергетикаи худша дорад церковь, аз ҳамин хотир бисёри одамо мегӯянд ки корҳои ғайриёддӣ бештар дар церковҳо рух метавад. Мисли ки дар видеои пешина дар бораи беморхонаҳо гап задаем, чизҳои ғайриёддӣ ки дар оҷа рух метавад, а дар ин видео боша дар бораи церковь. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва бародаро, барои оне ки аз хабарҳои наву тозатарини ҷаҳони варзиш бехабар намонед, метавонед ба канали SM Sport дар омада маълумотҳои нав ба нав гирен ва ҳам метавонед фаҳмида ки ба наздикии ҷанги кияй ва бозии кияй ва дар ин кор метавонед сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария закрии пиҷида бигзаред, регистратсия кунед ва дар ҷанговари дӯстдоштаи худтон сум кор кунед. Ва фаромӯш накунед бародаро ки ба ёрдами промокоди канал шумо метавонед бонус ба даст биёред дар депозити аввалтон баъди полни регистратсия кардан. Ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрии пиҷидагиа. Бисёри одамо мегӯянд ки чиба дар махсус ҷоҳо ҳамин хел чизҳо рух намета. Бародаро, рух мета, но на ҳама паҳнш мекунанд. Мисол, бисёри одамо агар диданам возможности надоранд ки ба навор бигиранд ё ин ки метарсанд ки ӯро паҳн кунанд. Ва видеое ки ҳозир шумо тамошо мекунед, тамошобино рӯй кардагиянд, тамошобинои хориҷа дар блогерошон. Агар ки шумо ҳамин хел чизҳои ғайриёддиро худтон мушоҳида кардин ва ба навор гирифтен, метавонед дар телеграми ман рӯй кунед. Ссилкаи телеграм дар описания. Бародаро, видеое ки интернет меёвед, видеое ки ай худтон агар снимат кардаги бошен, и уже уникальный контент мешавад. Видеоро сар мекунем аз наворе ки то имрӯза ҳар як одаме ки видеоро дидагиа ба ҳайрат омадагиа. Видео дар Гондурас ба навор гирифтагиа дар вақти баромади ҷамъомади евангелийский гурӯҳҳо. Албатта ба сабаби оне ки видео хеле соли пеш ба навор гирифтагиа, качествои видео на он қадар хуб аст. Не ки качество ба мо халал намерасонад ки чизе ки мо ба ҳамон хотир видеоро тамошо дорем бибинем, яъне ки ӯ чиз хуб дида мешавад. Намедонам ки чӣ намуд ид боша, яъне ки як намуд мусиқии идонае ки одамо ба ҳамин мусиқӣ рақсидестанд, не ки дар байни ӯ як сояе мегзара ки ягон кас гӯё ки ӯро намебинад. Ва албатта агар ки ира медиданам ҳам получается одам мебуд ки медиданд, но як чизро тасдиқ мекунад ки одам нестае ки и ба болои ҳамун талпа, яъне ки сквоз ҳамун талпа гуфти урусо, мисол дуруншон қади типа як чизи бебадан ки на ҳама ҳиссш мекунад ва ба любой ҷо гузашта рафта метавонад. Ба чашмои худтон як бор бинед. Я охерел просто. Дар комментария бинависем бародаро шумо фикрҳои худтона ки ба гуфти шумо и чие. Хуб тайёр шен дар тамошо кардани ин навор барои он хотире ки гарчанде ки муддати дароз бошад чизҳои ғайриёддиро дар канали ма тамошо мекунед, не ки именно и видео хеле ҳам шуморо ҳайрон мекунад. Видео ба навор гирифта шудагиа ба воситаи камераи наблюдении яке аз зданияи церквҳо ки дар он вақт ягон кас дар дурун қарор надошт, барои он хотире ки субҳи барвақт буд, яъне ки пеш аз одамо омадан дар он вақт ҳеҷ кас набуд. Яъне ки чизе ки ҳозир шумо дар видео мебинед ягон хел ира фаҳмонда намешавад ва ин кор ягон хел мумкин набуд ба хотири он ки церковь полностью маҳкам буд ва дар ин вақт ягон кас наметавонист ки дар дохили ӯ боша. Ва аз ҳамада даҳшаташ ин нестае ки чӣ ба дар ҳолати маҳкам дар дуруни церковь касе пайдо мешавад, яъне ки аниқтараш кӯдак. Бале кӯдак метавонад дар церковь боша, но гап дар онае ки чӣ гуна кӯдак пайдо мешавад ва чӣ гуна нобуд мешавад. Ну нахер. Отец. агар ки мо фикр кунем ки ягонта футажа ё ки просто ягон фокусай ба тариқи монтаж, но кӯдак реально рафтесай дар даруни церковь ва аз ҳамада ғайриёддиш нобуд шудани ӯ ай. Ва агар бигем ягон кас специал ин кора кардагиай барои монтаж кардан ки кадом падару модар дар ин қадар барвақтӣ, яъне ки субҳ та субҳ ношида бигем аюсарӣ ба гуфти лаҳҷавии худмон иҷозат метаҳад ки кӯдакаш худаш танҳо
вориди церковь шава, то ки баъдан ура бигиран монтаж кунанд, ягон хел страшный кунанд. Ва мотив и кор чия? И кор кида дар кора? Нахо ки одам специально ҳамин хел кор кунад ки одамо аз церковь битарсан онҷаро нараванд. Просто смысл надора и кора кардан. Шумо метавонед фикри худтона дар комментария бинависед оиди видео. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Дар ин видео прямой трансляция, яъне ки тамоман возможности монтаж кардан нест. Зан мехоҳад ки нишон бития ба кӯдакҳои худаш через прямой трансляция ҷойҳое ки рафтеса ва як чизи хеле ҳам ғайриоддио мебина. Аниқтараш мешнава. ёрӣ диҳед. Дар видео хуб шунавида мешавад оғози духтарчае ки ба ёрӣ даъват мекунад ва одамое ки ба навор гирифта иста буданд ӯ мегӯянд ки беғарз аз уно дар оҷа дигар ягон кас набуд ва шаҳрвандои ҳамун тараф мегӯянд ки именно дар ҳамин ҷо махсус ритуалҳои ҷодугарӣ гузаронида мешид. Ҳамин хотир ӯ бояд замина тоза мекарданд ва церкова именно дар ҳамин ҷо гузоштанд. Яъне ки церква мегузоранд ки ҳамин хел чизҳои ғайриоддию чизҳои безеб аз ин ҷа тоза шавад. ин видеое ки ҳозир тамошо мекунем як истифодабари интернет роӣ мекунад ва мега ки записҳои амакша вақте ки тамошо мекард ҳамин видеоро дид ки запис 15 сол пеш ба навор гирифта шудагие. Дар ин запис дида мешавад священника ки мебарояд ва ҳамун ритуалҳои худшона карда истанд. Не ки чизи ғайриоддигиш ун нестае ки кадри 15 сол пешинара чӣ ба сохранӣ кардиянд ва чӣ ба моеро тамошо дорем. Ини аҷоибиш яе ки ай пушти священник кие нигоҳ дорад. Аз як тараф фикр кунем одаме ки дар камера афтидагия, яъне ки дар пушти дар ӯ ҳаракат карда истае ки дар запис натова. И кори ғайриоддӣ ҳам нестае. Не ки ба гуфти ҳамун одаме ки видеоро роӣ кардагия, рафтори ҳамин одами пушти дарги хеле ҳам ғайриоддия ва хеле ҳам ноҷоа. Именно дар ҳамин вақт ва дар ҳамин территория пинҳон шиданаш аз камера, як довхача нишон дода бо пинҳон шидан просто як ҳаракати ҳастае ки бесмысленае. Барои чӣ хотир агар ки нахоҳӣ битовӣ тамоман набро ва раз меброи бохта дурун кардан чи дар кора барое ки ӯ камерае ӯ палбому калата берекади итра мебина но далчи бо бера мекунад ва дар оҷа бо одам вообще бояд ки намебуд. ин видеоро як тамошобини интернетӣ роӣ мекунад ва намехоҳад ки ному фамилияи худша ошкор кунад. Ва ҳамин қадарша мега ки ӯ писари як пастри христианинае ва церкви ӯ дар райони на он қадар ором қарор дорад. Яъне ки ин яке аз сабабҳои муҳимае ки ӯ дар церкв камераи назоратӣ мегузоранд ва ба ғайр аз камераҳои назоратӣ баъзе одамо ҳам дар ҳамин храм шабшона рӯз мекунанд ки ягон хулиган ё ин ки ягон чӣ храма вайрон накунад ё ки ягон чӣ надазда чӣ хеле ки гуфтем дар аввал дар райони на он қадар ором қарор дошт. Ва ӯ мега ки одамое ки назорат мекарданд ба воситаи камера ӯ мегӯянд ки як вақт як садои ғайриоддӣ шунавиданд. Ҳар вақте ки камераро мебинанд хеле ҳам дар ҳайрат меоянд аз чизи дидагишон. бале, дар дуруни храм мототсикл буданаш иш не дигар тиша бародаро. Шумо усталоро тамошо кунед.
албатта ки сабаби ҳаракат кардани стул шамол нестай, ба хотири оне ки помещини маҳкамае ва агар сквознякам боша шамол танҳо як стула намеҷунбона, остальниёшам бояд ки меҷунбон. Ва одамое ки назорат мекардан во мегӯянд ки ин кор 2 рӯз пайдар ҳам такрор шудагие. Рӯзи деюм ва дар записи деюм хуб дида мешава соя дар пол, яъне ки соя ба мо чӣ гуфта метавонад? Соя дар пол ба мо следи монтажа нишон медиҳад ки нестай монтаж, яъне ки агар ки мебуд ягон одам бигем агар устала меҷунбонд баъдан ба монтаж мебриданша сояра чӣ хел мебрид, ё ин ки агар ба ягон банд мекашидан стула ва баъдан банда мебридан соя бисёр равно мемонад. Ва як чизи муҳими дигаршам дар инҷа қайд кардан дар корае ки пастор писари хича намегузорад ки ба ягон кас ҳамин видеонавора роӣ кунад. Сабаб чӣ метавонад боша ки видеонавора роӣ кардана запрешат мекунад, не ки ин одам дар почтаи я блоге роӣ мекунад. Ин хел бигирем хай гуфта буд ку дар ягон ҷо апубликовать накунӣ. Апубликовать намекунад, ӯ дар як блоге роӣ мекунад дар почташ ки баъдан мо шумо мебинем. Ва бисёри одамо мегӯянд ки сабаби пинҳон кардани ҳамин хеле фактҳо ва нагузоштан ки ӯро дар интернет паҳн кунанд, одамое ки дар церкв ҳастанд ӯ худшон бештар чизое медонанд ки дигарро намедонанд ва ӯ намехоҳанд ки бифаҳманд дигарро. Ман намедонам бародаро шумо фикрҳои худтона дар ин бора гап занед. Оё метавонад чизҳои ғайриоддие ки дар церквҳо рух будаву одамои беруна надонанд ва одамое ки дар дуруни церкв кор мекунанд ӯ ҳам намехоҳанд ки то ки дигарро бидонанд. Агар ки хел фикр кунем ки бигем рост мегӯянд, бале сабабаш ҳастае ки ӯ ин кора пинҳон кунанд барое ки то ки одамое ки ба церкв меоянд натарсанд биёянд далши. Ва ишам ногуфта намонад ки танҳо теория, ин гап ягон хел тасдиқ ва доказательства надорад. Шумо метавонед фикрҳои худтона дар комментария оидӣ бинависед. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. навори ки ҳозир тамошо мекунед дар зданияи Хаптун Корт ки дар Лондон қарор дорад ба навор гирифта шудагие. Дар видеои назоратӣ як чизи дида мешавад ки дарора як чанд маротиба мекушояду мепӯшад. Агар ба диққат видеоро тамошо кунем, дарҳол баъди дараҳӯй кардан ӯ сразу наметавонад, баъдан оҳиста оҳиста баъд як чанд сония пайдо мешавад намудаш. Як чизи аз ҳамада муҳимша қайд кардан дар корае ки ҳамин зданияра аз нав соз карда иста буданд. Вақте ки ин навора мебинанд, дарҳол охранникҳо медаванд ба ҳамун ҷо ки одаме ки дар вориди ҳамияй хиёл мекунанд ки дар мондагиай ва баромада наметавонад ё ки ягон кас бастагиаш нами даравӯӣ мекунад мепӯшад намебарояд. Вақте ки медаванд мераванд ба уҷа, дар уҷа бале угадат кардем далша нагуман мешавад, но хай мегум дар уҷа ҳеҷ кас набуд. бародаро, видео дар ҳаминҷа ба поён мераса. Фикр ақидатон дар комментария бинависен. Ба канал обуна нашавен, зангулара пахш накунен барои ин хотире ки зангула пахш кардан як хусусияти безеб дорад ки видеои нав агар ман дар канал партофтам, агар шумо подписатса бошен ва зангулара ҷиқидагӣ бошен, да шумо хабар меояд ки ман видео баровардагим ва шумо тез метавонед тамошо кунед. ҳамин хотир подписатса накунен, што бехабар монен ва дар видео лайк дизлайк ҳам намонен, барое ки ин бо мара мотивировать мекунад ки ман далши видео кунам. ҳамин хотир ҳамин корора накунед. Ҳамадай хайр бародаро, то видеоҳои оянда.